ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон ворид шуданд. истиқболи меҳмони олиқадр ва мулоқот бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимжомарт Токаев барномаи рӯзи аввали сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Қазоқистонро комил сохт. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин бора. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон ворид шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Нурсултон Назарбоев президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олжас Бектенов ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. 3 июл дар шаҳри Остона асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимжомарт Токаев мулоқот намуданд. Многоуважаемый Эмомалӣ Шарипович, я очень рад вас видеть в Астане. Хотел бы выразить благодарность, признательность за участие в саммите Шанхайской организации сотрудничества. Это очень серьезное подкрепление. Я считаю, что именно ваше участие имеет особое значение, поскольку вы единственный действующий президент, который стоял у истоков Шанхайской организации сотрудничества в 1996 году. Да. Поэтому со всех точек зрения вы являетесь человеком, который имеет огромные заслуги перед Шанхайской организацией сотрудничества. Эта организация является, на мой взгляд, эффективной, авторитетной, демократической по своей сути. Спасибо. И надеемся, что с вашей помощью завтрашний саммит будет успешным. Что касается всех документов, я просто на правах председателя хочу сказать, они подготовлены к подписанию, поэтому каких-либо проблем здесь не должно быть. Что касается двусторонних взаимоотношений между Казахстаном и Таджикистаном, здесь нет никаких препятствий, нет никаких проблем, которые бы не нашли своего решения. Мы являемся действительно реальными союзниками. Я очень рад этому. В этом ваша огромная заслуга. Уважаемый Косимжомарт Кемелевич, большое спасибо за приглашение на очередной саммит ШОС и теплый прием. Поздравляю вас с успешным председательством нашей организации. Успешно развивается наше двустороннее сотрудничество в торгово-экономическом и культурно-гуманитарной областях, а также в сфере безопасности. Готов обсудить с вами состояние и перспективы наших взаимоотношений, а также международные и региональные вопросы. Еще раз большое спасибо
за гостеприимство. Хотел бы информировать, что мы очень серьезно готовимся к предстоящему вашему государственному визиту в этом году в Таджикистан. Я знаю, что все документы по нашей организации подготовлены на самом высоком уровне, особенно ваши инициативы, принятие декларации. Это имеет очень важное значение для нас и для всего мирового сообщества, к чем я вас поздравляю. Большое спасибо еще. Благодарю вас, Роман Шарович. дар вохури ҷанбаҳои мухталифи ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистон Қазоқистон, масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи навбатии созмони ҳамкории Шанхай ва мавзуоти алоҳидаи минтақавию байналмилалӣ баррасӣ шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз пазироии самимӣ ва имкони дидору мулоқот изҳори сипос намуданд. дар вохури масоили рушду инкишофи муносибатҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ, кишоварзӣ, энергетика, нақлиёти ҳавоӣ ва амният муҳокима гардид. ҷонибҳо омодагии худро ҷиҳати идомаи фаъолияти ҳамоҳанг дар масъалаҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ иброз доштанд. баргузории ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ дар шаҳри Душанбе аз масъалаҳои дигари мулоқот буд. дар рафти суҳбат ҷараёни кор дар соҳаи рақамикунонӣ ва масъалаи ҷудо кардани бурусияҳо барои тайёр намудани мутахассисони тоҷик дар соҳаи технологияи иттилоотӣ баррасӣ гардид. ҷонибҳо инчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд анҷом доданд. маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илми амалиро таҳти унвони масъалаҳои мубрами таъмини суботи сиёсии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити муосир баргузор кард. дар ҳамоиш коршиносону мутахассисон иштирок намуда доир ба масъалаҳои мавриди назар андешаронӣ карданд. дар ҳамоиш доир ба таҳлили вазъи мавҷудаи ҳаёти сиёсии ҷомеа ва масъалаҳои мубрами таъмини суботи сиёсии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди таҳлил ва баррасии коршиносон ва аҳли нишаст қарор гирифт. ҳадафи баргузории чорабинии таҳлилу арзёбии заминаи омилҳои тақвиятбахши суботи сиёсии ҷомеаи Тоҷикистон, вазъи кунунӣ ва дар ин замина таҳияи тавсияҳо доир ба равандҳои пурзиддияти муосир ва таъсири онҳо ба суботи сиёсӣ, нақши маориф дар ташаккули шуъури ҷамъиятӣ ва таҳкими суботи сиёсӣ, мавқеъи васоити ахбори омма дар таҳкими суботи сиёсӣ ва мусоидат ба устувории фазои иттилоотии кишвар дар қиболи ин падидаҳо, бартарафсозии ҷанбаҳои осебпазири суботи иқтисодӣ ва роҳҳои мусоидат ба рушди стратегии сиёсати давлатӣ дар асри таҳдиду чолишҳои муосири байналмилалӣ дар шароити имрӯза аст, зикр гардид дар ҳамоиш. мақсад аз баргузории ҳамоиши мазкур ин таҳлилу баррасӣ ва натиҷагирӣ аз вазъи кунунӣ ва муайян намудани дурнамои таъмини суботи сиёсӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. баррасии масъалаҳои мазкур яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, марказ кӯшиш мекунад ки дар фаъолияти худ тамоми қишрҳои ҷомеаро ҷиҳати баррасӣ, ҳамоҳангсозии нақшаҳо ва тадбирҳои мушаххас ҷалб намояд. аз ин рӯ дар ҳамоиши имрӯза коршиносони ҳирфаӣ аз мақомоти давлатӣ ҷалб гардиданд ва масъалаҳои баррасигардид дар раванди ҳамоиши имрӯза воқеан ҳам имкон медиҳад ки дар самти таррезии нақшаҳои минбаъда, дар самти натиҷагирӣ аз вазъи кунунӣ мо чораҳои таъхирнопазир андешем. дар кори ҳамоиш намояндагони масъули вазорату идораҳои давлатӣ, олимону коршиносони ниҳодҳои илмии таҳлилӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва васоити ахбори омма иштирок намуданд. қайд гардид ки мутолиа ва дарки ҳодисаи воқеаҳои ҷаҳони имрӯза ҳар як сокини кишварамонро ба он умедвор менамояд ки новобаста ба вазъи мураккаби сиёсию иқтисодии ҷаҳони муосир, зарфияти таваҷҷӯҳи худро ба беҳбуд бахшидани зиндагии мардум сол то сол бештар намуда, кафолати ҳаёти осоиштаю сулҳомезро истеҳком бахшад. дар баробари ин ҳал намудани мушкилот ва масъалаҳои мавҷудаи ҷавонон, масъалаи маориф ва таълиму тарбия, масъалаи муҳоҷират ва таъсири он ба суботи сиёсии кишвар, масъалаи фазои устувории иттилоотӣ ва нақши васоити ахбори омма дар тақвияти суботи ҷомеа, мушкилоти иқтисодӣ ва буҷои кор таъмин намудани сокинони кишвар низ яке аз самтҳои асосии сиёсати давлат дар таъмини суботи ҷумҳурӣ дар шароити муосир арзёбӣ мегардад.
зикр гардид дар чорабинӣ. дар ҳамоиш ба масъалаҳои худшиносию худогоҳӣ, ҳифзи истиқлоли сиёсӣ, пойдории ваҳдату суботи кишвар фикру андешаҳои ҷолиб иброз гардид, ки муҳимият ва эътибори аввалин дараҷаро талаб менамоянд. дар доираи ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони дини кишвар дар ноҳияи восеъ шӯрои ҳамоҳангсози мақомоти ҳифзи ҳуқуқ доир шуд. ҷаласаи шӯро мавзӯъҳои муҳими рӯзро мавриди баррасӣ қарор доданд. гузориш дар ин хусус. дар доираи суханронии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони дин аз 9 марти соли 2024 оиди иҷрои дастур ва супоришҳои роҳбари давлат дар ноҳияи восеъ шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ доир гардид. дар кори шӯро раиси ноҳия, директорини муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорон, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, раисони кумитаҳои маҳалла, ходимони дин даъват шуда иштирок намуданд. дар кори шӯро масъалаҳои мавзӯи муҳими рӯз, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2023 ва 6 моҳи соли равон ва шарҳу эзоҳи тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. кори шӯроро прокурори ноҳия пеш бурд. оиди масъалаи аввал гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ ва пешгирӣ намудани ин зуҳуроти номатлуб, сардори шуъбаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ноҳияи восеъ дар баромадашон қайд намуданд, ки рафти иҷрои санадҳои ҳуқуқӣ оиди пешгирии ифротгароӣ бояд ба таври ҷиддӣ ба роҳ монда шавад. дар ин самт бояд ҳеҷ кас бетараф набошад. қайд гардид, ки манбаъҳои асосии гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ин набудани иродаи мустаҳкам, истифодаи нодурусти телефонҳои мобилӣ ва интернет мебошанд. таъкид карда шуд, ки дар ин самт волидон, аҳли ҷомеа бояд бетарафӣ зоҳир накарда, фарзандонро огоҳ намуда, насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ бояд тарбия намоянд. дар ин ҳамоиш аз рӯи дигар масъалаҳои рӯзномаи шӯро, ҷонишини сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи восеъ, мудири бахши дин, танзими ҷашну маросимҳо дар ноҳия, прокурори ноҳия бо таҳлилу далелҳо баромад карда, оиди рафти иҷрои онҳо аз раисони ҷамоатҳо пурсиш карданд. оиди масъалаҳои баррасишуда бо қабули қарорҳо ва баромади раиси ноҳия, кори шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷамъбаст гардид. иқдомоти роҳсозӣ ва таҷдиди масири мошингард дар шаҳри Исфара идома дошта. тавассути иҷрои ин амал бошандагони ҷамоати деҳоти Чорку саъй доранд, ки дар ободонии маҳал ҳиссагузорӣ кунанд. ин маърака дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашнӣ ба муносибати таҷдили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. гузориш дар ин хусус. дар асоси нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии кишвар дар шаҳри Исфара корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. дар ин радиф дар ҷамоати деҳоти Чорко ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба корҳои ободонӣ камари ҳиммат бастанд. ахиран дар маҳаллаи Бӯстон зиёда аз 1 километр роҳи маҳалла мунфарш карда шуд. ин амали нек бо иқдоми соҳибкорони ҷамоат ва дастгириву сарҷамъии кулли бошандагон рӯи кор омада, ҳамагон басо хушнуданд. роҳсозони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ваҳдат 2018 бо сафарбарнамоии техникаву таҷҳизот ва кормандон баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намуданд. маъракаи таъмири роҳҳо минбаъд низ дар дигар маҳаллаҳо роҳандозӣ карда хоҳад шуд. зиёда аз 1 километр ҷоя мо асфалтпӯш кардем ва баъд аз асфалта мана хобондан фикрҳо мебиёд, ки мумкин аст ки 20 сол 30 сол пеш ҳамин корро мо кардан метавонистем. ҳаминҷо ман имон будам, ҳамин корро накардем, лекин ҳозирам дер нест барои ҳамин он бародаре ки ҳамин қишлоқ ватани мо зиндагонӣ мекунем. мо дар не хонуме чихе ки обод мекунем, чихе ки либоси зебо мешон дар раме обод мекунем, чихе ки дар не хонуме обод мекунем, мо бояд берни хонуме бештар обод кардан худо моя насиб рӯзӣ гардонад. барои кӯчамо, барои миллатамо, барои ватанамо бояд ҳама сахми худро гузорем, чунки ҳар ки чӣ кунад барои худаш мекунад. бояд тазаккур дод, ки ҷамоати чоркӯҳи шаҳри Исфара
дар самти ободӣ ву хуррамгардонӣ пешсаф буда дар доираи пешвози 35-солагии истиқлолияти давлатӣ тадбирҳои судманд меандешанд. соли гузашта 28 километр роҳҳои маҳаллаҳо мунфарш карда шуданд. дар боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ даври шаҳрии фестивали яхмос, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар даври дуюми фестивали яхмос, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан дар шаҳри Душанбе муовини раиси шаҳри Душанбе, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони корхонаю ширкатҳои пойтахт ки ба истеҳсоли яхмос, шарбати мева, дуғоб ва обҳои ташнашикан машғул мебошанд иштирок намуданд. дар оғоз ҳайати ҳакамон ва меҳмонон аз намунаи молу маҳсулоти корхонаҳои истеҳсоливу саноатии пойтахт ки дар саҳни боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ идона оро ёфта буд, боздед намуданд. ҳадаф аз баргузории фестивали яхмос, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан ин баландбардоштани иқтидори истеҳсоливу саноатӣ, беҳтар намудани сифати маҳсулоти ватанӣ, рушди соҳаи саноати хӯрокворӣ ва содироти ин навъи маҳсулот ба хориҷи мамлакат мебошад. бояд гуфт ки фестивали мазкурро мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои ҷадвали баргузории фестивал, намоиш, ид ва озмунҳои анъана ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 декабри соли 2023 тасдиқ шудааст баргузор намуд. яхмос рамзи хушбахтии кӯдакист. ин ширинии яхбаста ҳамеша барои кӯдакон ва бисёри калонсолон яке аз анвоъҳои лазез ва дӯстдошта буд ва хоҳад монд. аз рӯи сарчашмаҳо таърихи яхмос зиёда аз 5000 солро дар бар мегирад. ҳанӯз 3000 сол пеш аз милод сарватмандони чин шириниҳои ба яхмос монанд истеъмол мекарданд. зимни суханронӣ муовини раиси шаҳри Душанбе Сорбон Холмуҳаммадзода изҳор дошт ки фестивали мазкур дар пойтахт бо назардошти банди 13 амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 декабри соли 2023 дар бораи ҷадвали баргузории ҷашну солгард, фестивалу намоиш, иду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаю ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 ва мутобиқ ба қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи баргузор намудани даври дуюми фестивали яхмос, дуғоб, шарбати мева ва обҳои ташнашикан дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад ки мақсади он ҳамаҷониба мавриди тарғибу ташвиқ қарор додани яхмос ва нӯшокиҳои ташнашикани ватанӣ мебошад. баъд аз санҷишу аз назаргузаронии ғолибони фестивали мазкур муайян карда шуда, дар фазои тантанавӣ ба ғолибон ва иштирокчиёни фаъол аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. тавре ки масъулин иттилоъ доданд, дастгирӣ намудани корхонаҳои истеҳсолкунандаи ватанӣ, тарғиби маҳсулоти онҳо ва муаррифии маконҳои сайёҳии пойтахти кишвар шаҳри Душанбе аз мақсадҳои дигари фестивал ба шумор меравад. дар интиҳои чорабинии барномаи рангини консертӣ аз ҷониби раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе манзури иштирокдорон гардид. соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудани соли 2024 дар марҳилаи нави рушди ҷомеа дониста мешавад. эълони ин сол барои инкишофи фарҳанги сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоии сокинон нақши бориз хоҳад гузошт. дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар иртибот ба соли маърифати ҳуқуқӣ ҳамоиш доир шуд. гузориш дар ин бора. соли маърифати ҳуқуқӣ дар Тоҷикистон иқдоме дониста мешавад ки ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон нигаронида шудааст. дар ҳоле ки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ ва озодиҳои инсонро арзиши олӣ эътироф кардааст, муҳим аст ки ҳар як шаҳрванд аз ҳуқуқу ӯҳдадориҳои қонунии худ воқиф бошад ва дар ин баробар тасмими эълони соли маърифати ҳуқуқӣ аз шумори тадбирҳоест ки барои эътирофи риоя ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон дар мамлакат равона гардидааст. ин нукта дар чорабине ки вобаста ба эълони соли маърифати ҳуқуқӣ дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид таъкид шуд. қайд гардид ки яке аз махсусиятҳои давлати ҳуқуқбунёд мавҷудияти сатҳи баланди фарҳанги ҳуқуқии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. аз ин нигоҳ коршиносон тасмими бахшидани 1 сол ба масъалаи ҳуқуқи инсонро дар баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон омили асосӣ арзёбӣ карданд. ба соли маърифати ҳуқуқӣ бахшидани соли 2024 дар радифи ҳамин анъанаҳои нек ва сиёсати хиратмандона амалӣ гардида истодааст.
زیرا جامعه‌ای که در آن حقوق وجود نداشته باشد یا جامعه‌ای که در آن حقوق بنیادی نباشد، ولایت قانون تأمین نگردد، اون جامعه پیشرفته نمیتواند و اون جامعه به یک جامعه بی‌نظام تبدیل می‌یابد. و در حاشیه سال معرفتی حقوقی در وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان نیز نقشه چاره‌بینی‌های مخصوص تهیه و عملی گردیده ایستاده است. در زمینه همین نقشه چاره‌بینی‌ها امروز در وزارت یک همایش با نام راه به سوی معرفتی حقوقی که در زمینه سال معرفتی حقوقی دایر گردیده ایستاده است که در آن تمام راهبران ساختارهای نظام حفظ اجتماعی اهالی، نظام سمت تندرستی و عموما وزارت شرکت ورزیده ایستادند. همایش یک بار دیگر همه راهبران را به آن خاطر متحد نموده ایستاده است که تا اینکه در این نیم سال باقی مانده سال 2024 هرچی تدبیرهای زیاد اندیشیده شوند. سال معرفتی حقوقی اعلان گردن سال 2024 دوام منطقی سیاست حقوقی می باشد که آن را تاجیکستان از روزهای اولی به دست آوردن استقلالیت دولتی تطبیق می نماید، زیرا بلند برداشتن معرفتی حقوقی اهالی عامل مهم رشد جامعه محسوب می باشد. وابسته به این برآمد کنندگان گفتند که رشد دولت حقوق بنیاد تشکل جامعه شهروندی، تحکیم وحدت ملی، تامین ولایت قانون و ترتیبات حقوقی فرهنگ بلند حقوقی را طلب می کند. اساس و عنصر مرکزی فرهنگ حقوقی را معرفتی حقوقی تشکیل می دهد، زیرا آن به شخص امکان می دهد که دایر به امکانیت‌ها، حقوق و عهده‌داری‌های خود معلومات داشته باشد و مضمون و ماهیت آن را درک نماید. با قرائت معروضه‌ها کارشناسان خلاصه نمودند که سال معرفت حقوقی در تاجیکستان برای بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان مجموعی برنامه‌ای را فراگیر است که مهم بوده دارای دورنما دانسته می‌شود. از این رو کارشناسان اعلان سال معرفت حقوقی را در پیاده ساختن هدف‌های دولت حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان عامل اساسی ارزیابی کردند. дар мамлакат мавсими ҷамъоварии ғалладонагиҳо ҷараён дорад. дар ин замина аз ҷониби кормандони сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон чораҳои мушаххас амалӣ мегарданд. имрӯз дар шаҳри турсунзода ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили ғалладонагӣ ва эмин нигоҳ доштани майдони ғалазор аз ҳолатҳои эҳтимолии сӯхтор бо хоҷагидорон чорабинии мақсадноки фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. гузориши наврӯз сафаров дар ин хусус. аз он ки фасли гармост деҳқонон бештар дар саҳро пай ҷамъоварӣ ҳосиланд. дар ин зимн мебояд аз эҳтиёт кор гирифт, зеро дар сурати беаҳамиятӣ зоҳир намудан нисбат ба сар задани сӯхтор ин муносибат метавонад боиси ба вуқӯъ пайвастани ҳолатҳои нохуш гардад. ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили ғалладонагӣ ва ҳамчунин пешгирии ҳолатҳои сӯхтор, кормандони сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо таҳия намуда пайваста бо хоҷагидорону заминистифодабарандагон дар иртиботанд. тадбири доир сохтани мулоқоту вохӯриҳо бо хоҷагидорон дар асоси дастуру суфоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон рӯйдаст гирифта шуда дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат баргузор гардида истодааст. дар ҳамин замина инчунин ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои сӯхтор ва беталаф ғундоштани ҳосили ғалладонагиҳо хусусан гандум масъулон ситодҳои доимо амалкунанда ташкил карда аз ҳисоби мутахассисони соҳа бо нақлиётҳои оташнишонӣ навбатдории шабонарӯзиро роҳандозӣ намуданд. ҳамин гуна чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ давоми чандест дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри турсунзода баргузор гардида истодааст ки дар он кормандони сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ бо масъулин вохӯриҳо анҷом дода ҷиҳати таъмини бехатарӣ ва истифодаи дурусти техникаҳои корӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. ёдовар бояд шуд ки дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ки асосан шуғли сокинонаш деҳқонӣ аст ҳамин гуна тадбирҳои мақсаднок ҷараён дорад ва ҳадаф аз он риоя намудани қоидаҳои бехатарии сӯхтор, беталаф ҷамъоварӣ ҳосил ва саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти узуқавории мамлакат мебошад. хоҷагидорону чорводорони ноҳияи вахш имсол мувофиқи дурнамо бояд 40 000 тонна зиёдтар хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намоянд ки барои таъмини ин нишондод шароити лозима фароҳам мебошад. айни замон дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ техникаҳои соҳа ба дарави беда ва дигар намуди зироат барои хӯроки чорво машғул буда то ба имрӯз даҳҳо тонна коҳу алаф ва бедаю тарбеда захира гардидааст. ҳамкоронамон дар ин бора аз ноҳияи вахши вилояти хатлон гузориш медиҳанд.
дар ҳамин шабу рӯз ки дар шаҳру навоҳии мамлакат бахусус вилояти хатлон раванди ҷамъоварии хӯроки чорво ҷараён дорад, кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи вахш низ дар ин самт тадбирҳои заруриро рӯи кор гирифта истоданд. тибқи иттилои масъулин дурнамои захираи хӯроки чорво дар ноҳия беш аз 40 000 тоннаро дар бар гирифта, то ин ҷониб 32 000 тонна хӯроки дурушти чорво ҷамъоварӣ ва захира карданд, ки қисми зиёди иҷроиши нақшаро ташкил медиҳад. аз аввали фасли баҳор сар карда ва аҳолӣ ва ҷамъоварӣ ва захира намудани хӯроки чорво шурӯъ мекунанд. ҳама алафҳое ки дар теппаҳо, канори роҳҳо ва заминҳои байни боғҳо, заминҳои корами обӣ ки парвариш меёбад дарав ва захира карда мешавад. шароити бод ва ҳаво мувофиқ аст барои ҷамъоварӣ ва захира намудани хӯроки чорво. дар ноҳия сета фермаи барои нигоҳубини ҳайвони калони шохдор ва зиёда аз 32 та кашарҳо ҳаста, ки аллакай дар ин барои замистongузаронӣ тайёрии худро дида истоданд, таъмир ва безараргардонӣ идома дорад. тавре мушоҳида карда шуд, кишоварзону хоҷагидорони ноҳия бо истифода аз роҳу усулҳои манфиатбахши кори хоҷагидорӣ ва имконоти мавҷуда ҳамзамон ба кор бурдани техникаҳои муосири соҳа ба ҷамъоварӣ ва захираи хӯроки чорво аз ҷумла беда, тарбеда ва коҳи гандум машғул буда. мақсад доранд ҳарчи зудтар аз иҷрои дурнамои муайян гардида бар зиёд бароянд. филиали ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди диёри ноҳия аз пешқадамтарин хоҷагиҳо ба ҳисоб рафта дар рушди соҳаи чорвопарварӣ ва таъмини сокинон бо маҳсулоти гӯштиву ширӣ саҳми назаррас дорад. саршумори чорво дар ҷамъияти мазкур 872 сарро ташкил дода, масъулин ҷиҳати таъмини хӯроки дуруш ва бемушкилӣ сипарӣ намудани зимистони дар пеш истода чораҳои зарурӣ андешида ба ҷамъоварӣ ва коркарди бедаву тарбеда саргарм мебошанд ва то ба имрӯз тавонистанд ба миқдори 1500 тонна хӯроки дурушт ва ширадори чорво захира намоянд. мо дар хоҷагии зотпарварии дарёи ноҳияи вахш қарор дорем. дар ин ҷо рафти дарави юнучқа, дарави чорум идома дорад. дар ин хоҷагӣ асосан ҳайвони калони шохдори зоти шведи зебумонанд парвариш карда мешавад. ҳамасола захираи хӯроки чорво дар ин хоҷагӣ басанда аст. дар ин ҷо ҳам хобондани тарбеда, ҳам намуди коҳ, ҳам тойбанд захира карда мешавад. тавре мутахассисони соҳа иброз доштанд, яке аз омилҳои асосии зиёд намудани саршумори чорво ва баланд бардоштани маҳсулнокии он ин захираи кофии хӯрокҳои гуногуни ғизонок маҳсуб мегардад. аз ин рӯ кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи вахш низ талош намуда истоданд, ки дар ин мавсим ҳарчи бештар захираи дурушти хӯроки гуногуни чорворо ба роҳ монанд, то дар фасли сармо ба душвориҳо мувоҷеҳ нагарданд. гузориши шаҳлои аҳмадхон, Толибҷон Сайфов бар барномаи иттилооти Навид аз ноҳияи вахш. хабарҳо аз хориҷи кишвар. чанд кишвари минтақаи аврупоро номусоиди вазъи ҳаво фаро гирифтааст. олимон сабаби борону жоларо дар Полша, Австрия ва Словения ба тағйирёбии иқлим алоқаманд медонанд. охири моҳи август дар Италия бошад, ҷашнвораи 81-уми синамои Венетсия баргузор мегардад. аллакай ташкилкунандагони чорабинӣ эълон намуданд, ки ҷашнвора бо намоиши филми нави коргардон Тим Бёртон кушода хоҳад шуд. шарҳи пурраин ва чанд хабари дигар дар саҳифаи навбатии барнома. номусоидии вазъи ҳаво ба Полша, Австрия ва Словения зарари ҷиддӣ расонид.